Ассалому алайкум, дӯстон, мардум, тамошобинои муҳтарам, мардуми хонахар, обуначиёи канали Савдо ТВ. Имрӯз 24 июн 2026 сол як бародар хона равон кард, дӯстон. Ҳарчанд ки мо камтар дуртар будем, худшон навор карда равон кардагай. Ма дар аввали видео оиди ҳамин хона, дӯстон, полностью маълумот метам. Хушрӯ гӯш кунед. Аввал ма ҳамаша мегум, полностью, худо хоҳад, хушрӯ мегум. Баъдан соҳибмулк аз аввал рафти видеода маълумотҳошам гуфтан мегирад, дӯстон. Шумо аввал ма чизе ки мегум гӯш кунед, баъдан навора айса мемонем, бачаҳо. Мо дар ки ҷоем? Дар Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, гардиши Ленинград. Духонага, 49 квадрат мешавад. Доме ки мо мисол навор мекунем, 16 этажай. Хонае ки мо дорем, духонага, дар этажи 16-умай. Дута рақами дастии Ватсап рӯи экрани шумо, боқимонда маълумотҳоро метавонед занг зад бигирен. Рақамҳои ман барои реклама дар рӯи экрани шумо. Хонаҳотон рӯй кунед ё ки омада ай пеш навор мекунем. Хуб, ҳар дуи хонаҳо тиреза дора. Хонаи зал се ба панҷним, яъне ки 16,5 метри квадратӣ. Хонаи хоб се ба чорним, 13,5 метри квадратӣ. Кухни 2,70 ба 3,30, 9 метри квадратӣ. Баня 2,20 ба 1,40, 3,8 метри квадрат. Ҳоҷатхона 1,5 квадратный метр. Коридор 4,5 метри квадратӣ. Кухни, баня, ҳоҷатхона ҳамаш отдельный, отдельный. Хона дорои об, свети постоянный. Хона полный бо хишти пухта, перегородка кардагӣ. Як моҳ пеш ремонт шидагиай. Мардам аллакай 6 моҳ шид, ки зиндагӣ дорад, дӯстон. Дар наздикии хона мактаб, масҷид, коллеҷи тиббӣ, спортзал. Хулоса ки ҳамин тарафҳо маршрути 41, 45, 48 ва дигар троллейбусҳо низ мегзарад. Ҳамин тараф, мақсад, дӯстон, мо бисёр мерем. Хулоса, ҳама намуди нақлиётҳо ҳастай. Мағоза, ошхона, аптека, супермаркет, бонк ва дигарон низ вуҷуд дорад. Ремонти хона евроремонт, дӯстон, кредит намешавад, фақат пули нақд. Ҳуҷҷатҳош шартномавӣ, худмон оформить карда метем. Дӯстон, лайкотон намонед, дар канал подписаться кунед, ай аввал навора тамошо кунем, бача азиз. Бародаро, навора стоп кунен, инами нависондагиро худтон як бихонен хушрӯ, баъд ай сар видеора тамошо кунем, бача азиз. Ассалому алайкум, бародарои азиз. Қарор дорем дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, гардиши Ленинград. Аз ин тараф роҳ ба сӯи 46, аз ин тараф роҳ ба сӯи маркази ноҳия. Бародарои азиз, хонаи фурӯши мо дар доме ҷойгир аст, ки дом ба ҳамин ширкат тааллуқ дорад. Мақсад, агар оиди ҳамин дом ягон саволҳои иловагӣ бошад, марҳамат, ба ҳамин офис муроҷиат намоед. Хонаи фурӯши мо дар доми 16 этажа дар пушти ҳамин бинои 18-ошёна ҷойгир аст. Барои назди бино рафтан ва дохили бино шудан аз се тараф роҳ дорад. Як аз ин тараф, ду, се, аста се тарафи ҳамин бинои 18-ошёна роҳ дорад ба назди бинои 16-ошёна рафтан. Ҳозир сода карда ба шумо нишон медиҳем. О, бародарои азиз, хеле ба шумо гуфтем, мана бинои 18-ошёна. Аз ин тараф як роҳ ба тарафи хонаи фурӯшӣ, боз дуюм роҳ аз ин тараф 50 метр поёнтар ва боз аз тарафи пеши ҳамин бинои 18-ошёна ҳам роҳ ба сӯи хонаи фурӯшӣ ҳаст. О, бародарои азиз, хеле ки гуфтем, 50 метр поёнтар доми 18-ошёна, чорраҳа ва светофори гардиши Ленинград ва ҳамин тараф, аз тарафи пеши дом ба шумо нишон медиҳем. Бародарои азиз, хонаи фурӯши мо дар ҳамин дом қарор дорад, дар ошёнаи 16-ум ва мана 18-ум ошёнае, ки сохта истодаанд дар лаби роҳ, гардиши Ленинград, ноҳияи Рӯдакӣ. Ва хонаи фурӯши мо дар ҳамин дом дар 16-ум ошёна қарор дорад. Бародарои азиз, хотиррасон мекунем, ки бино дорои ду лифт ҳаст, калон ва хурд. Ва вақте дохили бино мешавем, чароғҳои бино ба таври худкор ба кор медароянд. Хоб, чӣ хеле ки бародарои азиз қайд кардем, хонаи фурӯши мо дар ошёнаи 16-уми бинои 16 ошёна қарор дорад бо масоҳати 49 метри квадратӣ. Туалет ба масоҳати 2 метри квадратӣ. Хотиррасон мекунем, ки оби гарм аз термикс ба туалет, ба баня ва ба кухня пайваст карда шудааст. Барои бародарои азиз, ана дар ҳамом ва туалет вентилятор насб карда шудааст. Вақте чароғро гирён мекунем, вентиляторҳо ба таври худкор ба кор медароянд. Ва инчунин турбоҳои отопление дар хона насб карда шудааст, дар хонаи якум ҳам ва дар хонаи меҳмонхона, дар хонаи зал ҳам. Хоб, ҳамон гуфтем, бо масоҳати 3,5 квадрат ва ошхона бо масоҳати 9 квадрат дар хонаи фурӯшӣ ҷойгир аст. 2,70 бар дарозӣ 3,30. Бародарои азиз, нигаҳ кунед, ана поли кухня, поли коридор, туалет, ҳамом якҷоя, ҳамаш бо кафел оро дода шудааст. Танҳо полҳои хонаҳо бо ламинат. Бародарои азиз, аз ҳама эҳтиромона хоҳиш мекунем, наворро бо диққат тамошо кунед. Аз ҳама узр мепурсам, ки хеле камтарак дарозтар давом кард. Масоҳати калидор 1 метру 30 сантиметр бар қариб 3,5 дарозӣ, 3,5, 4 квадратро дар бар мегирад. Так, хонаи якуми мо ана 3 дар 4,5 мешавад, бар 3, дарозиш 4,5 мешавад, 12,5 квадратро дар бар мегирад. Так. Аз ҳисоби камера мешавад. Марҳамат, потолоки хона, деволҳо, поли хона, дар, тиреза, деворҳо. Так. И ҷои карниз аст мондагӣ. Аз ҳисоби камера телефон мавҷ метиҳадам хел, лекин дар асл ин хел нест. Бисёр свети хуб дорад, зебо аст. Хона гуфтем дар 16-уми ошёна бо масоҳати 42 метри, 49 метри квадратӣ дар 16-ум ошёна, доми 16 ошёна қарор дорад. Хонаи дуюм, хонаи зал, меҳмонхона, потолок, обои дар, окей, азиз, девол ва инҷо барои ҷои телевизор, телевизори кухни. Общий, бародарои азиз, масоҳати хона 49 метри квадратиро дар бар мегирад. Ана касоне ки дар кор аст, марҳамат, биёен, аз наздик бинед. Харидани хона, фурӯхтан осон нест, пул ҳам ба осонӣ ба даст намеояд, ҳама шуморо мефаҳмам. Дар ҳар як асбоб, дар ҳар як детал, дар ҳар як предмете ки дар ҳамин хона насб карда шудааст, как мардак ҷавоб мегӯм, ҳамаш оригинал, евроремонт барои худам тайёр кардагӣ будам. Хеле лозим шидаги, пул мефурӯшем. Бовар дорам, ки дар ин нарх, дар ин качество, дар ин квадрат ва дар ин минтақа 100% боварӣ дорам, ки ба ин нарх то ҳол ягон кас ин хел хона ба фурӯш баровардагӣ нест. Бародарои азиз, нархи хона 397 ҳазор сомон. Касе дар лозим боша, марҳамат кунем, биёен, хонаро аз пеш бибинем, муомила кунем. Документош ҳама 100%, учёткаи навзадагӣ, учёткаро бо аз сар алиш кардан, 3000 сомона учётчик задан, тамоми маблағи хона ба пуррагӣ пардохт кардагӣ. Мо мақсад ягон хел посредник, агент ё ки хона бизнес нестем, ки мисол хонаро аз котлован арзон гирифта бошем, ремонт кунем ними нимкула. Ба таври аъло ремонт кардагӣ, барои худам мегӯм, тайёр кардагием, ҳамаш качествоаш. Усто биёрен, ҳар як предмет, ашёе ки дар ҳамин хона сабт кардагием, метавонем ки тафтиш кунем, бибинем, баъд харидорӣ кунем. Аз ҳама як бор дига узри зиёд, ҳазор раҳмат, дар паноҳи Худованд. Дар номерое ки дар рӯи экран мемонем, ҳам ватсап дорад, ҳам номери дастӣ. Эҳтиромона хоҳиш мекунам, аз соати 7-и сарӣ то соати 10-и шаб муроҷиат кунед. Як бор дига, бародарои азиз, аз ҳама узри зиёд. Ана масоҳати хонаи хоб 13,5 квадрат метр квадратиро дар бар мегирад, дарозии 4,5 метр бар 3 метр, 13,5 квадрат. Хонаи меҳмонхона бар 3 метр, дарозии 5,5 метр, 16,5 квадратро дар бар мегирад. Турбои отопление гуфтем, аз турбои бино, аз главный омада, ба зери пол ба ҳар ду хона насб шудааст. Ҳоло ки дар хона ҳеҷ кас зиндагӣ намекунад, мо отоплениеро насб накардем, ки безеб мешаванд. Масъалаи обу свет беташвиш, 24 соат об, свет аст. Об аз мақсад насосҳои обӣ, обро аввал аз поён ба боло кашида, баъд аз боло ба ҳамаи хонаҳо тақсим мекунанд. Дар баня ҳам ҳамчунин об беташвиш меояд. Сенсорный оина пайваст карда шудааст. Ана спирал дорад, гарму хунук мекунад дар вақти душ кардан, ҳал намегирад. Термекс дорад. Як бор дига хотиррасон мекунем: умывальники туалет ва баня ва инчунин ба кухни термекс об насб карда шудааст. Ва инчунин инҷо аз главный турбаи дом оварда, ба туалет, ба баня, ба ҷои душ, ба умывальникҳои туалети баня ва инчунин ба унитаз. Ва ба кухни, ба умывальники кухни отдельно отдельно насб карда шудааст. Метавонед хомӯшкунӣ ва гирёнкунӣ истифода баред. Ягон ҷои нофаҳмо бошад, дар WhatsApp ё ин ки дар номерҳои дастӣ дар алоқа буред.